Салом алейкум, бардорин. iPhone 11 зур овардагим. iPhone 11 ина, сафед, сав, сиёҳ, се намуд iPhone овардагим. 2400 ме, 2300 акция кардагим, 2300 мешаванд iPhone 11, бардоро. Не, iPhone 11 Pro, iPhone 11 Pro нархушон 2700 ян. iPhone 11 Pro 2700. Дар Қирған магазин якайс пун iPhone овардага. Любой намуд iPhone, бардоро, дура. iPhone 11 мегири, 11 Pro мегири, 13 Pro мегири, 14 мегири, 15 мегири, 16 мегири, любой намуд iPhone овардагим, бардоро. Магазин якайс пун телефони кӯҳнатона батем боло штунта. Любой намуд iPhone овардаги, бардоро, марҳамат. Лайкҳоро бизанед, видеои нав нав мекунем, шумо намеяд. Не, iPhone 15 аст, 15 Pro Max, 16 Pro Max, 16, любой модел телефона, бардоро, дору, марҳамат. На Қирған, бозори Фаровон, дукони 121, бардоро. Бозори Фаровон, дукони 121, магазини Акай Сапона, бардоро. Любой намуд телефон, iPhone овардаги. Магазини Акай Сапон Қирғанда iPhone тақсим кесена. Бием, бигирем, бирем, бардоро, марҳамат. Лайкҳоро бизанед, видеои нав нав мекунем, шумо намеяд, бардоро, марҳамат. Любой модел телефон ҳаст, алиш форад, алиш любой форад мекунем, бардоро, марҳамат. Бием.